ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. касе ки дар канал обуна нест марҳамат обуна шава ки ина хеле материалои фасонак омадай ҳар рӯз тамошо карда битона. ина королевский рамиражо бо омадан тайёршон кардагиян. ина марҳамат нархшон 200 сомон оригиналош ба дараҷаи оли хушруванд фасонанд гарантия доранд ки ай дигар ламиражо фарқият доранд. ина иҷода бо ҳастай ламиражои 200 сомон 190 сомон нарх доранд. ина нигоҳ кунед чанд ха фасонанд. сангои майда задагиш ё 280 сомон 280 сомон нархгузорӣ кардагиянд. сангои майда қати ороишотшонай ҳамаи ҳами ана ягон майда хеле чӣ надора, безебӣ надора. хушругиёшон биромадагӣ ҳамин вақте ки 3D мезананд ҳамо гило как нада берун медиҳанд, хеле зинда мешаванд. барои ҳамин ина марҳамат шумо худтон тамошо кунед. я ай 280 тахай то 300 сомона ҳастай. бо вақте ки ай пеш мерен савдо мекунед шумода арзонам дода метавонанд. ина марҳамат ҳамин чизое ки шумо дидестед оригинал ламиражоан сангзадагӣ тайёр кардагӣ дизайнер. ана иҷода метрш 150 ё паплино барои ҳоҷиён. паплиное ки одамое ки аккурат намепӯшанд, тоза пӯшидан, сафед пӯшидан ҳавас доранд. ана миёда беҳад ҳастанд хушру 150 то 200 сомона либосаш паплинои фасони оригинал, яъне ки доинги тоза дар ҳамин дукон ҳастай. ина мо навора мо сиёмка кардем ай пажарка нулевои дарвоза мегем. рост меен дар ҳаминҷа тарафи чапда. ина марҳамат шумо бибинед ки чӣ хел фасони тозаам. ина я либосаш 280 сомон 150 сум сар мешавад то 280 сомона. махсус барои ҳоҷиё ҳамира овардагиянд ки ҳоҷиё бояд баъд одамое ки тоза пӯшидан, сафед пӯшидана нағз мебинанд. ина иҷода бо ламиражои дигар сорташ ҳастай. ина ёш валнашанд. нархҳои ёам сар мешава 180 то 220 сомон. ана ёш шумо дидестен ё резинка ном доранд. резинка ё нархшон то 200 сомона харида метавонен ёра. ҳамаи намудаш ҳастай. вибр бисёрай. вақте ки шумо миен савдо мекунед қайтон бо арзон карда метавонед. марҳамат расветка бисёрай. расветка ҳамаи ҳамин чизое ки шумо дидестен расветкошон қатъиян. баъд качествошон нархшон ай качества фарқ мекунад. чиқадр ки бисёри шумо медонед вақте ки качества хубтар шид нарх камтарак баландтар мешавад. ина марҳамат бибинед. ина иҷода ламиражои тоза нархшон 200 сомон 200 сомон санг задагӣ. сангошон ба фикр майда. сангои майда ҳаст. сангои майда ҳаст. сангои калон. сангои майда задагиянд. ина марҳамат бибинед чӣ хел ламиражои фасони нав омад. ина сангош калон будааст. 200 сомон. ина марҳамат шумо бубинед. инам ё королевскиёи чиян ки ман дар бораи шум гап задагӣ будам. шумода ина бо навинкош биромадан ҳамин чизо 200 сомон нархаш. ҳамаи марка як 6-7 намуд моделша дора. расветкашон бисёрай.
моделшон ҳам бисёра. ина кабуча нигаҳ кунед чӣ хел хушрӯа. ами королевскиёш беҳад фарқиятшон зиёдтара. нигаҳ кунед ки чӣ хел цветш яркияй. баъд лавдоманиш вишивкашам бақват омад. фарқ мекунанд ай дигарош. ина санг задаги тайёраш 200 сомон. марҳамат, касе ки мехоҳад барои харидорӣ кардан мода занг бизана, мо шумода даставка мекунем. масъалаи даставка чӣ нест, қӣ нест. телефонаи мо хати занг мезанед, мо шумода дастабад мекунем. касоне ки дар канал обуна нестанд, марҳамат обуна шаванд. ина хеле чизои хушрӯра тамошо кунанд. мо ҳар рӯз видеоҳои нав дорем. шумо метавонед ки ай чизои нави бозор ҳар рӯз бахабар шед. барои ҳамин шумо бояд подписатся кунед ки ҳар рӯз шумо дарак биёед. ина ҳамаи намуди расветкоша ман барои шумо нишон додистам. ина бисёр бо кабут гулш дига хел. нархаш 200 сомон. санг задаги тайёр. аҷоиботуш. ай касое ки дар канал меҳмонен, марҳамат обуна шавен. касе ки обуна шудаги марҳамат фикроша дар комментария бинависа. ман ҳамаи комментарияи шуморо мехонам, ба ҳамаи комментариятон ҷавоб менависам. боқӣ сарбаланд бошен. рӯзи саиди ҷумъа муборак. имрӯз бозор кор намекунад. касоне ки ҳамин видеоро тамошо мекунанд ба дигаро бирасонед ки рӯзои ҷумъа бозор кор намекунад. боқӣ сарбаланд бошед. дар паноҳи худо бошед. худоҳофиз.